булаҷабе дар футбол даври 16 чемпионати Тоҷикистон Истарафшан дар майдонаш чемпиони солҳои охир истиқлолро қабул карду дар дақиқаи 55 бо голи задаи Амирҷон Сафаров ба сафи пеш баромад. вақти асосӣ ба анҷом расид, вақти иловагӣ таъин гардид. Истарафшан метавонист Истиқлоли Душанберо ба шикаст рӯбарӯ кунад. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед, ба дарвозабони Истарафшан ӯ хато мекунад ва легионери аргентинагии Истиқлол Гонсало Ритако тӯбро аз ӯра буда ба дарвозаи Истарафшан мезанад ва ҳисоб баробар мешавад. ҳайрон нашудед, ки ӯ аз куҷо пайдо шуд. чунин голро солҳои зиёд надида будем.